ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 7 марти 2026 сол навори хонаҳои арзон дар канали мо. Навора бо диққат тамошо кунед. Навори дароз, хонаҳои арзон, заминҳои арзон, квартираҳои арзон дар ютуб канали Сауду ТЖ баҳри шумо тамошо кунед. Нарх наво дӯстон аз 160 000 сомон сар мешавад. хонаҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳам ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. як то тӯлани арзонакам равон кардан ки пешниҳодтон мекунем тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, умуман чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша, аниқтараш хона боша, агар омада аз пеш навори фасон карда, яъне ки бо профессионали навор мекунем, аддени дар фурӯш мегузорем, ҳаракат карда савдо карда метавонем, навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Сауду ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. яка мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да хона дар корай то 2 миллиону 500 000 рубли русира аз территория Душанбе боша бо хуб мешава мегам. хуб, кадомитон мақсад хонаҳои фурӯшӣ дорен ҳамин тарафҳои Душанбе, ина акада дар ватсапш бинависен. ҳамин шахсият мега ки 2 миллиону 500 000 ам бачаҳо хеле сумай, мақсад ки таи 300 000 ай дӯстои бардорае ки аму территория хонаҳои фурӯшӣ дорен, ягон як хонагаҳай, ду хонагаҳай, ина марамат дар ватсапшон аз уми канали мо занг бизанед, бинависен. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. видеонавора сабр карда то охир бо диққат хушрӯ тамошо кунед. мо дар бораи ҳар як хона маълумот метаҳем, баъдан чизе ки дорен рӯй кунед, хеле реклама мекунем. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Дарёбод аз Ленинград фабрика 2 километр дур, 2 сотиқ замин, 2 дархона, 160 000 сомон нарх бо савдо дорад. наздикии масҷиди Қори Амон ва ҳам масҷиди Панҷбахта ва ҳам масҷиди Ҷумъахонӣ мега. наздикиша хулоса боз балниса ҳастай, бозорча ҳастай, магазин ҳастай, аптекаву мактаб ҳастай, гирду атроф маҳкам кардагӣ. 2 хона баня дора, як хонаи 3/5, як хонаи дигариш бо падвалаш 4.5/5, калидори 2/4, баняи 2/1 мебошад. 5 сомон бо арзиши 5 сомон мега то мости 46 мерен. мақсад таксиҳои 5 сома ҳастай ки аз пеши хона то 46 мераванд. обсвети доимӣ аз бари хона мега 2:40/12 ҷой ҳаст ки метонен ай тараф ҳоҷатхона ва анҷомхона бисозен. хона бо семенблок сохтагӣ ҳуҷҷатош ҳастай. хонара мақсад харидор бошен, агар ба номтон оформ мекунем метем, яъне ки проект 2 этажа ба ҳамон хотир болоша маҳкам накардем. кадомитон да лозимай занг бизанед, бигирем. ва дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ равон кардан ки 2 ҳуҷрака квартира дар этажи дуюм бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, дар кӯчаи Гулпарвар қарор дорад. дӯстон, ремонтош хушрӯакай.
як када дӯстон хай сум дар кор. این خانه را دوستان سراش نایباد موندن شکی مقصد سوم در کارو همی کمبود ما حل شود. 350,000 سوم دوستان شما اگه یافتنش فکر میکنید که غیر امکانه. تای 40 کوادرات بچه ریمونت خشروها کردگی لوسا ریمونت خشروی زمانوی کردگی تیاره میگیرنده فقط زندگی را سر میکنیم. دوشنبه گیپرازیم کوچه گلپرور 350,000 сомон боз худохоҳад муомила дорад дӯстон. ду ҳуҷрага 38 квадрат дар этажи дуюм аз думи канали Сауду ТЖ дар рақамҳои 47 ахир шай аз думи канали мо занг зада метавонед дӯстон. дар видео лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед. оиди хона маълумоти пурра савол ҷавоб ҳамаша дар ватсапшон метавонен нависонда ёки дар рақамошонам занг бизанед. далши навора тамошо кунед. دوستان میگذاریم به دومین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دومی سه اتاجه در اتاج سیوم قرار دارد. دو خانگاه مساحت 45 کوادراتای در فدراسیای روسیه قرار دارد. شهر الکسین تولسکی اوبلاست از مسکو 140 کیلومتر. نرخ 3,600,000 روبل. هر روزه میگه به مسکو را маршрут камера то метро Красногвардейский ра меравад дӯстон азиз. оби хунук, газ, оби гарм ҳастай. гараж ҳам дора. 3/2. ҳама шароитҳои муҳайё кардаги дӯстон. садик, поликлиникаву бозору масҷид хулоса тамоми шароитҳои хуби зиндагиро дора. кадомитон дар лозимаи марҳамат дӯстон далши маълумотша занг бизанед бигирен. газ, кондитсионер ва ғайра. хуб занг зада аз думи канали Сауду ТЖ салом расонда маълумоти пурраша бигирен. алиши вариантам ҳастай. дар душанбе хона бо шагар метавонем алиш кунем. мақсад болои сум бутан мега. аки 3,600,000 хеле сум астай. хонатон агар арзонтар боша болои сум метавонем. дӯстон мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. номи мошин TGL дӯстон. ана ҳами дулани фурӯшӣ дӯстон азиз. мақсад фурӯхта мешавад. солиш 2006. адресош шаҳри Панҷакент. сӯзишвориш дизелни, коробка механика, 6 скорсаҳай, моториш 6 силиндраҳай. нархиш 160,000 сомонай. яъне ки дӯстон барои бизнес кардан беҳад удобни. 15 мақсад то 15 тонна дӯстон азиза. хеле бороро метавонен кубовой заненда, ки дохилишда ба куб қабул кунен. хеле бо бизнесон зур мешавад. мошин расход надора. алиши ба мошини майда арзон мондагиша мега сумбутан. утилизатсия ҳам дора. техасмотр 1 моҳ пеш мега буд шидагӣ. хулоса 160,000 састаяни созай дӯстон. як занг занен ёки ягон дӯстотон лозим боша рақамоша роӣ кунен. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ астае ки 2 сотиқ замин дораву 3 ҳуҷрагаҳай. дар корвон дар маҳаллаи Обишифо дар территорияи ноҳияи Рӯдакӣ. 325,000 нарх. хонаҳо тайёр кардагӣ. 3 хона дар поёни корвон Обишифо. хона бо ремонти десен чихел қарор дора. ҳамин ҳолат фасона кардагӣ. гирдаш маҳкам, дарвозаи фасон, фасади хушрӯ. пушти хонара бинен чихел, яъне ки ҷӯйбор кардагӣ. шароитҳои беҳтарин дӯстон. 325,000 занг бизанед.
ҳамин навор дӯстон агар бутунен лайк монен, чизе ки дорен дар аввали видео, дар охири видео ватсап мо мондагай. аввали видеора мақсад бинем бо хубтаракай. Дар инҷа ватсапи Саудо ТЖ ҳастае ки гузоштагем барои реклама муроҷиат карда метавонем дӯстон. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назиҳавлигӣ. нафароне ки аз ноҳияи ҳамадонӣ, аз пушти МЧС, молбозори Наваску ай ҳамин тараф хона куфтесен, 5 комната, 6 сотиқ замин, 300,000 сомон нарх. ноҳияи ҳамадонӣ, МЧС, пушти молбозори Нав. 3 хона бо веранд плюс подвал, 2 хонаи баракам боз ҳаст, 6 сотиқ заминам дора. 300 та нархш муомилаи соз дора. аз думи канали мо занг бизанем бача азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назиҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи назиҳавлигӣ ҳастае ки дар деҳаи Зафарободӣ дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. нафароне ки аз ноҳияи Ёвон хоҳиши хонахарӣ дорен, маълумоташа метавонен гӯш кунед дӯстон. мо дар борааш гап мезанем. хонаи фурӯшӣ духонага калидор дорад. ремонт кардагӣ, подвал, ошхона, анҷумхона, баня, ҳоҷатхона, косметический ремонтталаб ай дӯстон. соседо, ҳамсояҳо мақсад хубанд. об астае, свет астае, без камбудӣ. ноҳияи Ёвон, деҳаи Зафаробод, яъне чойхона, ай роҳ поён, таги раҳ, магазин, масҷид, мактаб, остановка, ҳамаш наздик. документошам ҳастае, 250,000 нархш. занг бизанед дӯстон. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен? Саудо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи шашум. масоҳаташ 53 метри квадратӣ. дар фабрика қарор дорад. гардиши Ленинград дар ноҳияи Рӯдакӣ. арзишаш 285,000 сомон боз савдо дорад. худо хоҳад. ассалому алайкум дӯстон, хоҳиш мекунем ки ҳамон нафарое ки харидор ҳастен, ҳамон нафаро тамос бигирен. духонага дар гардиши Ленинград масоҳати 53 квадрат дар шашум ошиёна қарор дорад. баъди моҳи август мега месупоранд дома. дар назди дом мактаб, садик, гимназия, коллеҷи тиббӣ ва бозорча низ ҳастай. масҷид ҳам қарор дорад. занг бизанед. 285,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. бардорае ки аз шаҳри Ваҳдат, аз бозорчаи Гулистон хона куфтесен. ина марҳамат як хонага масоҳати 32 квадратный метр дар этажи шашум қарор дорад. шаҳри Ваҳдат дар бозорчаи Гулистон. арзиш 298,000. ремонтош кардагӣ, хиштроак замонавӣ кардагӣ. масоҳат ҳарчанд мақсад квадрати камам бошад, не ки далчи кор намекунен, мегирен зиндагиро сар мекунен. доми нав 6 ошиёна, хона дар ошиёнаи шашум, як ҳуҷрага 32 квадрат назди садик. алиш намешавад. суми нақд 298,000. худо хоҳад боз камтар муомила дорад. занг бизанед дӯстон. дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ аст ки дар анами дом қарор дорад. дӯстон, дукомната квартира дар этажи дуюм бо масоҳати 60 квадрат метр, хонаҳои калон калон. ин квартира дӯстон дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода қарор дорад. дӯстон азиз, 285 000 нарх. Телефон рӯи экрани шумо. маълумоти бештарша метавонед бигиред. духонага дар 1 микрорайон, 2 балкони калон дора. хуб, балкони майда ва калон. дӯстон азиз, хулоса ки 285 000 арзиш. иншоалло ки савдои соз дора. агар аз уми канали мо шумо занг бизанед, дӯстон, марамат ба дили пир муроҷиат бикунед. дӯстон, лайкотона гузорен, дар канали мо подписатсия кунен. чизе ки дорен дар аввали видео ватсапи савдо теҷа мондагиай муроҷиат карда метавонед. дӯстон, мегзарем ба 10-умин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрага, масоҳати 4 сотиқ замин, ҷамоати деҳоти Рудакӣ, кӯчаи Дӯстӣ 109/2, ноҳияи Вахш, 480 000 сомон арзиш. иншоалло савдо дора. телефоншон рӯи экрани шумо, ахираш 8484. занг бизанед. фавран ҳавлии фурӯшӣ иборат аст 4 хона: ошхона, танурхона, яъне ки дегдонхона, ҳаммом ва ғайра иборат мебошад. мактаб ва садик дар қарибӣ ҳаст. аз роҳи калон 250 метр дарон мебошад. фурӯхта мешавад. агар илоҷаш боша дар номеро занг бизанед. дӯстон азиз, дӯстон, мегзарем ба 11-умин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 10 сотиқ замин, дорои 5 ҳуҷра, ноҳияи Фархор, деҳаи Ғалабада қарор дорад. арзиш 440 000 сомон. хона ремонти хушрӯ, хона бо тамоми санъаташ кардагӣ. хитон дар видео дар расм дидесен кадом ҳолатай. дӯстон, аз берун фақат расмо ҳастай. агар қисми дохили хонаҳо лозим боша, рақамҳо шонда фақат аз номи канали мо занг бизанед. бигӯем ки мо ҳамин канал тамошо кардем. хонаи фурӯшӣ дар деҳаи Победа, навбунаҳош мега, бо ҳама шароитҳои замонавӣ. фурӯшӣ 440 000, 5 ҳуҷра, 10 сотиқ замин, ремонтҳои фасони хушрӯ кардагӣ. занг бизанед, маълумоти параша бигиред. дӯстон, мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ наздиҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. дӯстон, масоҳати 6.5 сотиқ замин, 2 хона, гирдаш маҳкам, яъне ки дарвозаи хушрӯ часпондагӣ, ҳавлӣ ҳамвор, наздики мактаби навкардагӣ, наздики масҷид, наздики беморхона, магазинҳо. дӯстон, ҳуҷҷатҳои хона қонуну қоидаш қатъӣ. 2 хонаи барак кардагӣ, барашта бания кардагӣ, дариҷа кухнӣ, оҷатхонаву алоқ анҷомхона кардагӣ. яъне ки дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 6 қарор дорад. дӯстон, маҳаллаи Чаманзор 1. свет доранд, обшам ҳастай. дӯстон, ҳамин обора кашидан то дохили хонаҳоро овардану ҳамин ҳӯйна кардан. дӯстон, калодесуро кашидан, яъне ки ҳамаш хулоса ҳастай. дӯстон, ҳамин ки учочикора ҳӯй кардагӣ нестанд. дӯстон, ирӯз пагада ваъда кардан ки обора ҳӯй мекунанд, нархи намо 1 миллион мешавад. ҳозираша нархиш 190 000 сомон. худо хоҳад бо савдо дора. аз номи канали мо ҳамроҳи соҳиби хона занг бизанед, масия кунед, бигиред. дӯстон, лайкотона гузорен, дар канали мо подписатсия кунед. дӯстон, чизе ки дорен дар ватсап рӯй кунед. ватсап ман дар рӯи экрани шумо дар аввали видео мондагӣ. дӯстон, ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.